мо дар остонаи чорякасрагии яке аз созмонҳои бонуфузи журналистии тоҷикистон ки бо номи Нансмит машҳур аст қарор дорем. Аз нигоҳи таърих ин фосила он қадар бузург нест, зиёд нест. Аз нигоҳи ҳисоби миёнаи умр гирем, сеҳие ки умри инсонро ташкил медиҳад, ва аз нигоҳи фаъолияти корхона, идора, сохтор гирем, хеле вақти зиёдам ҳаст. ва дар ҳолате ки бисёр корхонаҳо устувории худашонро таъмин карда наметавонанду муфлис мегарданд, бисёр корхонаҳою созмонҳо маҷбур мешаванд ки фаъолияти худашонро қатъ гардонанд. Нансмит дар давоми 4 аср фаъолият бурданаш ин қаҳрамонист, бешубҳа қаҳрамонист. ман гуфтаниам ки ҳамин созмон аз рӯзҳои аввалаш қадамҳои хеле устувор гузошт. қадамҳо ки покиза буданд, қадамҳое ки аз рӯи нақша буданд, қадамҳое ки ояндаш ҳисоб карда шуда буд, барои ҳамон ин қадамҳо қадамҳои устувор буданд. ва гӯем ки мо дар симои ҳамин созмони бонуфузи журналистии Тоҷикистон симои як нафарро пеш аз ҳама мебинем. хатое намешавад, чунки раҳбараш Нуриддин Қаршибоев аз сар то охир фаъолияти ҳамин сохторро таъмин кардааст. Нуриддин чеҳраест худаш дар арсаи байналхалқӣ шинохта. чеҳраест ки ҳамеша аз рӯи қонун кор мекунад ва манфиатҳои миллат, имиҷи ватанро ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунад. вақте сухан дар бораи Нансмит меравад, лозим донистам ки якчанд самти фаъолияти ҳамин созмонро қайд кунам. пеш аз ҳама ин самти озодии сухан, ҳуқуқи журналист аст. дар хотир дорам чандин қазияҳои парвандаҳои судӣ буданд. намояндаҳои Нансмит ҳамеша дар мурофиаҳои судӣ иштирок карда, журналистеро ки муқобили вай айб пешниҳод шуда буд, ба ҳимояи он бархеста буданд ва ҳатто ташаббусҳо зоҳир карда буданд ки дигар рӯзноманигорон ҳам ҳамкасби худашонро ҳимоя кунанд. яъне якдилии журналистӣ дар ҳамин симои Нансмит ифода меёфт ва аз ҷониби журналистон қувват мегирифт. Нансмит ҳамчунин дар таҳияи қонунҳои Тоҷикистон иштирок кардааст. лоиҳаи қонунҳои Тоҷикистон фаъолона иштирок кардааст ва баъзе моддаҳое ки ниҳоят дараҷа нисбати журналистон сахт буданд ва онҳо ҳамеша истифода мешуданд, вай моддаҳоро аз кодекси ҷиноятӣ ба кодекси барои шаҳрвандӣ гузарондан саҳмгузор аст. албатта дар ин самт дигар созмонҳо ҳам хеле фаъол буданд, вале кори Нансмитро ҳам ҳеҷ вақт мо набояд дар ин самт фаромӯш кунем. баъдан чандин сол пеш мо худамон кодекси одоби журналистии Тоҷикистонро қабул кардем. дар таҳияи ҳамин кодекс ҳам ин созмон бевосита иштирок кардааст. аз ҳама самти муҳими Нансмит ин самти омӯзиш барои баланд бардоштани сатҳи журналистӣ, сатҳи касбияти журналистон буд, ки чандин солҳо боз амал мекунад. дар ин самтҳо машваратҳо, тренингҳои зиёд гузаронда шуданд. журналистҳои ҷавон, рӯзноманигорони ҷавон ба стандартҳои байналхалқии журналистика омӯзонда шуданд. бори дигар ман мехоҳам аҳли Нансмит, дар симои Нансмит тамоми рӯзноманигорони Тоҷикистон, онҳое ки бевосита аъзои ҳамин созмон ҳастанд, ҳамашонро ба чорякасрии ин созмони боэътибор, бароманд табрик гӯям ва дар корҳои ҳамарӯзашон муваффақиятҳо орзу намоям.